салом дӯстон, нағз хуб рафта хиста бошед, бо сари ором фикр кунед. Реал Мадрид дар бозӣ бо Манчестер Сити ягон имконият дошт. Дар дарвозаи Манчестер Сити аниқ Эдерсон буд. Ягон кас ӯро дид. Сити аз сонияи якум то охир бозиро идора мекард ва бо истифодаи ду сабки бозӣ ғалабаи калон ба даст овард. Ин чи усул буд ки шои мусобиқа хору залил гардид. Баъд аз чанд лаҳза мо мегӯем. Чун ҳамеша шаҳри бозии рӯз дар видеои нави мо ва дигар хабарҳои муҳими аз олами трансферии футбол. Лайк қиматбои худро гузоред, баъд ин метавонед ба роҳат тамошо кунед. Дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо ҳамеша Лигаи Аврупо мегузарад ва имрӯз низ муайян мегардад ки кадом дастҳо ба финали ин мусобиқаи дуюмдараҷа дар Аврупо роҳ меёбанд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар 1x регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аз аввал шогирдони Гвардиола ба пуррагӣ дар нимаи Реал қарор дошта мадридиёнро нафаскашӣ намонданд. Винисиуси беҳтар аз Мбаппе ҳеҷ кор карда натавонист. Кайл Уокер ӯро аз киссаи Араухо гирифта буд ва баъди ин бозӣ бояд баргардонад. Бо ин шакли бозӣ манчестериҳо 2 гол заданд. Дар нимаи дуввум туп ва ҳудудҳоро ба рақиб дода 2 голи дигар бо ин сабк заданд. Кани он одамоне ки мегуфтанд Лигаи Чемпионҳо мусобиқаи Реал аст. Акнун Манчестер Сити исбот кард ки вақти онҳо фаро расидааст. Қасди мавсимҳои 2015, 2016 ва 2021-22 ба пуррагӣ гирифта шуд. Ҳатто худи футбол ҳам аз бахтбаландии Реал дар Лигаи Чемпионҳо монда шуд. Хатти дифои Реал Холландро маҳкам карду дигаронро фаромӯш. Мавсим барои Реал бо ҳамин тамом мешавад. Карло Анчелотти пас аз бозӣ чунин гуфт: Манчестер Сити аз мо беҳтар буд. Онҳо дар оғоз бар мо фишори бузург оварданд ва мо ба ин топ наовардем. Рақиб арзандаи бозӣ кардан дар финал аст, чунки аз мо беҳтар буд. Мавсими гузашта мо онҳоро дар ин марҳила задем ва ин мавсим онҳо моро. Футбол ҳамин аст. Ман дар Реал боқӣ мемонам ва дар пайи амалӣ кардани нақшаҳои нав мешавам. Гвардиола андешаашро чунин баён кард: вақте ки дар қуръакашӣ мо бо Реал ғалтидем, ба худам гуфтам, бале, ман ҳаминро мехостам. Дар рафти тамоми мавсим бозингарони маро барои надоштани характери қаҳрамонӣ танқид мекарданд, вале дар бозии имрӯза онҳо собит карданд ки ҳамаи хислатҳои беҳтаринро доранд. Ҳаёт ҳамеша ба ту имконияти нав медиҳад, танҳо лозим аст ки таслим нашавӣ. Лақаби кали зиракро ба Гвардиола беҳуда надоданд. Пеп пас аз шикаст дар даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳои мавсими гузашта гӯё томи олами футболро монду барои ором кардани майнаи сар ва ҳамаро аз нав оғоз кардан ба кӯҳҳои Тибет ва ё Ҳимолой рафт. Ӯ дар масоили тактикаи футбол ҳамаи паҳлуро медонад, вале мушкилӣ дар майнаи пур аз донишҳои футболии Пеп буд. Аввалин бор мо дар нишастҳои матбуотӣ дидем ки Гвардиола хеле ором аст ва чӣ гуфтанашро медонад. Пики дастаи ӯ ба марҳилаи муҳимтарини мавсим рост омад. Дилхоҳ дастаро ба ин Сити диет хурда мепартояд. 3 имтиёзи дигар дар 3 даври боқимондаи Премер-лигаи Англия Ман Ситиро қаҳрамон мекунад. Финали ҷоми Англия ва финали Лигаи Чемпионҳо Пепро интизоранд. Ҳама ин бозиҳои муҳимтарин дар ҳоли баргузор мешаванд ки ҳар як футболбози Манчестер Сити дар ҳолати беҳтарин қарор доранд. Ансу Фати ва Мартин Эдегор метавонанд иваз карда шаванд. Мавқеи ҳардуи бозингар дар дастаҳои худ гуногун аст. Эдегор айни замон яке аз муҳимтарин футболбозони дастаи Арсенал буда барои Артета муҳраи асосӣ ба ҳисоб меравад. Ансу Фати бошад пас аз Месси беҳтарин тарбиятгирандаи Академияи Ла Масия буд. Ба ӯ ҳатто рақами 10 доданд ва Ансу аз аввал хеле хуб медурахшид, вале осебҳои ин бозингари ҷавонро ғам доданд ва Фати оҳиста-оҳиста мавқеъро аз даст дод. Акнун он Ансуе дида намешавад ки бо ҷуръатона 2-3 нафарро мегузашту ҳамеша медонист ки кадом қарор бояд бароварда шавад. Мо акнун Фатиеро мебинем ки метарсад. Дар майнаи сари ӯ аллакай ҷо шудааст ки осеби навбатӣ бозам аз футбол ӯро дур мемонад. Аз ҳамин сабаб ин Ансу хеле эҳтиёткор аст ва ин ба дақиқаҳои ками бозии ӯ овардааст. Эдегор баръакс аз сонияи аввал тақрибан дар ҳамаи бозиҳо иштирок мекунад ва дар наздикшавӣ ба қаҳрамонӣ ӯ нақши калидӣ дорад. Гӯё Озилро дар замони беҳтаринаш аз сари нав ба Арсенал оварда бошанд. Дар сатҳи роҳбарияти Барса нафарони зиёд мехоҳанд ки ин ивазшавӣ амалӣ шавад, вале худи Лапорта зидди рафтани Ансу Фати аст. Президенти Барса бовар дорад ки Фати ба ҳолати беҳтарини худ баргашта метавонад. Эдегор то соли
2025 бо Арсенал шартномаи ҳамкорӣ дорад. Барои Артета ниммувизатгари норвегӣ муҳимтарин бозингар дар ҳайати дастаи Арсенал мебошад. Бо назардошти он ки томи трансферҳои Арсеналро худи Микел роҳбарӣ мекунад, рафтани Эдегор ба Арсенал дар ҳамин марҳила қариб ки номумкин менамояд. Садио Мане пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ ба фурӯш бароварда мешавад. Ҳолати зарба ба рӯи сане дар Бавария ба як шоковар ва мюнхениҳо мехоҳанд ин футболбозро фурӯшанд. Ӯ метавонад ба Премер-лигаи Англия баргардад. Моҷарои асосӣ ва мағзи масъала дар маоши калони бозингари сенегалӣ мебошад. Ғайр аз дастаҳои АПЛ боз дар кадом чемпионат метавонанд ба Мане 20 миллион бидиҳанд. Албатта танҳо дастаҳои сарватманди Премер-лигаи Англия. 7 голи Мане дар 24 бозии Бундеслига албатта натиҷае нест ки аз ӯ дар мавсими ҷорӣ интизор будам. Бале, осебҳои ӯро ба назар гирифтан лозим аст, вале дар маҷмӯъ бозии Мане қаноатбахш набуд. Ӯ натавонист сифатҳои беҳтарини бозиашро дар Мюнхен ба намоиш гузорад. Ҳамчунин пас аз ҳолати рухдода бо Лерой Сане, тарафи манфии характераш маълум гардид. Тибқи маълумотҳо худи футболбози сенегалӣ намехоҳад аз даста равад. Ба ӯ лоиҳаи нави Бавария писанд аст ва ӯ мехоҳад як ҷузъи он бошад. Ҳамчунин муносибатҳои Мане ва Томас Тухел дар сатҳи олӣ ҳастанд. Мане мехоҳад дар Бавария истода бо ин тим ҷоизаҳои зиёдро дар мавсимҳои навбатӣ ба даст орад. Ӯ дар Бундеслига аз ҳама шартномаи равғанин дорад. Куҷо меравад аз ҷои гарм? Вале ба ҳар сурат, агар роҳбарияти Бавария воқеан нақшаи фурӯхтани Манеро дошта бошанд, онҳо тамоми кӯшиши худро ба ин масъала равона хоҳанд кард. Реал дар равзанаи трансферӣ нақшаи харид кардани се футболбозро дорад: Килиан Мбаппе, Ҷуд Беллингем ва Алфонсо Девис. Карло Анчелоти мехоҳад се мавқеъро пеш аз ҳама дар Реал Мадрид қавӣ намояд. Мбаппе маълум аст ба хотири голҳо ва бозиҳои сатҳи олияш дар ҳамла харида мешавад. Ӯ аз ҳеҷ чиз гол сохта метавонад. Ҷуд Беллингем бозингаре аст ки дар маркази майдон метавонад ҳам бозии дастаи худро идора кунаду ҳам бозии нимоятгарони рақибро. Ба хотири ҳамин сифати беҳтаринаш ин футболбозро кӯли дастаҳои бузург ҷалб кард мехоҳад. Беллингем хеле ҷавон аст, вале аз ҷаримагоҳи худ то ҷаримагоҳи рақиб бозиро тавре пеш мебарад ки барои ҳамдастагонаш қуллай ва барои рақибон хеле нобоб бошад. Ори Реал дар маркази майдон таҳолоти ҷиддӣ ва хуни ҷавон лозим аст. Пас аз бохт аз Ман-Сити аз Модрич пурсон шуданд ки оё ин тамомшавии эпохаи бузурги нимҳимояи Реал аст. Ӯ дар ҷавоб намедонам гуфт, аммо чашмонаш мегуфтанд ки тамом, бояд ниммуҳофизаи Реал дигар шавад. Алфонсо Девис метавонад кулли канори чапро дар тамоми ҳудуди майдон маҳкам кунад. Бо сабаби надоштани бозингари ин мавқеъ, Камавинга дар нақши муҳофизатгари канори чап бозӣ мекунад. Ферлан Менди ҳамеша дар беморхона аст. ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментариям ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хайбордарон дар паноҳи Аллоҳ.